бахшида ба 29-мин солгарди таъсисёбии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар қасри ҷавонони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. Намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти Суғд ва роҳбарияти Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зимни суханронии худ қайд намуданд ки ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ҳаёти сиёсии кишвар бо барномаи мукаммалу дурбинонаи худ дар пешбурди сиёсати давлат ва ҳукумати кишвар нақши калидӣ дорад. Ин ташкилоти қудратманд тараннумгари дастовардҳои навини мамлакат буда дар амалисозии ҳадафҳои созандаи давлату ҳукумат бо риояи қонунҳо, оиннома ва барномаҳои ҳизб ва дар ин радиф дар ҳамбастагӣ бо сохторҳои дахлдор ҷиҳати ҳалли мушкиливу муаммоҳо фаъолияти судмандеро ба роҳ мондааст. дар амали гардидани сиёсати имрӯзаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дастуру супоришҳои пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши аъзои ҳизб беандоза аст. тавре асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд, ҳизби халқи демократии тоҷикистон зодаи истиқлолияти кишвар буда аз умқи мардум реша мегирад ва он ҳимояи манфиатҳои халқро ҳадафи асосии худ қарор дода барои саодати халқ ва ободии ватан саъю талош меварзад. ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар тӯли 29 соли фаъолияти худ имконият фароҳам овард ки ҷомеаро ба сӯи созандагиву бунёдкорӣ раҳнамоӣ созад. ҳизби халқи демократии тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар амалигардонии ормонҳои мардум тавонист нақши мондагоре ба сомон расонад. нақши ин ҳизби сиёсӣ дар рушди иқтисодиёти навини тоҷикистон беназир аст ва талошҳои барномавии он баҳри зиндагии шоистаи мардум равона гардидаанд. дар идомаи чорабинӣ як қатор кормандони фаъол бо медалҳои ҷашнӣ ва сипосномаи ифтихорномаҳои ҳизби халқи демократии тоҷикистон, ҳамчунин собиқадорон бо тӯҳфаҳои хотиравии Кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қадрдонӣ карда шуданд. ғолибону ҷоизадорони озмунҳои расм ва иншои беҳтарин ва 50 нафар кормандони сарраёсати ободонӣ ва хоҷагии коммуналии ноҳия низ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. барномаи рангини фарҳангӣ ки мураттаб аз шеъру таронаҳои дилошуби ватандӯстона буд, ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид.